Ина, бародаро, Honor 50. Я бародар дар ғарибӣ гуфт: «Ака, Honor 50 камера ки на Honor 50, бародар, нархш дар Новосибир 55 50 ҳазор айда. Короче, нархш 50 55 ҳазор ай. Дар иҷа, бародаро, 4000 сомона телефон пачка. Ина Honor 50, бародаро. Наиш Samsung Galaxy S22, нархиш 1300 сомона. Мақсад, дуюм сортай, сортои зуш 1300 сомона, бародар. Ина тамошо кун. Наиш Honor 128 гаиш, иш 128 гай, нархиш, бародар, 1500 сомона. Наиш Redmi Note 10, ина Redmi Note 10, нархиш 1500 сомона, 128 гай. Наиш Redmi Note 9, Redmi Note 9, 64 гай, батареш 5000, 1400 сомона. Наиш Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10 Pro, нархиш 1000 иш 2300 сомон. Note 10 Pro, оперативка 8. Наи модели зурая, модели чёткая, прошаям. Иноз мебинем моделша. Мақсад, хел бародаро, мақсад, мега: «Ака, моделу шайшон та настройка будро бибине», мега. Ина, бародар, ина 128 ба 8 ба 6 ям зурай, 2100 сом. Не A01 плюсш, Redmi A01 плюс, нархиш 980 сом. Ина, бародаро, ина Realme A35, дар Москва 18 000, 19 000, бародаро, дар иҷа 1600 сомона, я баробар почти. Бародаро, магазини акаи Сифон арзон мета, бародаро. Ина тамошо кунем, любой магазина, бародаро, нархҳоро бифаҳмем. Бо магазини акаи Сифон ҳамаи диконда 500 сими, 600 сими арзон мета, бо кредит мета, бефоиз мета. Шервачои қирған фақат биенем магазини акаи Сифон. Любой модел телефон дора, бародаро. Тец кривой бачаҳош бием, бо шумо да фарровон, бародаро. Шумо ина тамошо кунед, любой модел ҳаст. Бачакои тец кривой фақат биен, любой тат биен, кредит бефоиз метун, бародаро. Ина тамошо кунед, любой модел телефон ҳаст. Магазини акаи Сифон аяма диконда, бародаро, арзон. Шикастагӣ, сӯхтагӣ биёрем, бародаро, қабул мекунам. Болош сумта. Ина, марҳама.